мо дар бораи ҳамкорӣ дар соҳаи муҳоҷирати корӣ суҳбат кардем. Запрет мекунанд илтимос ҷавоб де. Пешакӣ раҳмат ака. Рейдҳо вазнинанд, бо эҳтиёт бошед. ҳуҷҷат дорен, надорен, эҳтиёт кунед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ҳатман видеоро то охирша тамошо кунед, аз хабарҳои нав шуморам огоҳ бошен ва ба саволҳотон ҷавоб мегирем. Бародарони азизу меҳрубон, аввалан оиди конкурсе ки дар канали ма рафтесай, якда сухан дорам, ҳамиҷада гап мезанам. аз ҳаматон аз замин то осмонам миннатдорам, бениҳоят дастгирии хуб кардесен. иншааллоҳ рӯзҳои наздик финалам аниқ мекунем ва хостум ки дар ҳамин конкурси арзонам як маротиба аксия кунам, шанса аз даст натиҳен. хитон медонем ки нархи билет бениҳоят арзонай, 99 рубл, ва ба хотири дастгирии хубе ки мара карден танҳо як бор аксия ба 1000 рубл 15 дона билетон метиҳем. ина ҳамин видео қати танҳо тамом. номерои ватсапе ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номерои ватсап картаи Сбербанк ҳастай. карта ба номи Мунис Хуршедович мебурояд. сумтона партоен, чектона дар ин ҳамин ватсап рӯӣ кунен, билети шуморо равон мекунанд. конкурс ҳамагӣ 40 дона приз дорад ва бисёри нафарҳо оиди количестваи билет мепарсиден, ҳамагӣ 10,000 билетай. ба хотире ки нархи билет арзонай, количестваша 10,000 мондагием, як бори дигар бидроен бахтона бисанҷен билет бихарен. вазирони корҳои хориҷии Русияву ҷумҳурии Тоҷикистон мушкилоти муҳоҷирони кориро баррасӣ карданд. чихеле ки хитон медонед, дар Федератсияи Русия бениҳоят муҳоҷирора ғам додесиянд, рейд кардесиянд ва вазирони корҳои хориҷии ҳарду кишвар ин масъаларо баррасӣ карданд. вазири умурии хориҷии Русия ёдовар шуд ки қаблан 120,000 муҳоҷирони корӣ сарфи назар аз ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ авф шуда буданд. мо дар бораи ҳамкорӣ дар соҳаи муҳоҷирати корӣ суҳбат кардем. мо ин масъалаҳоро дар чорчӯбаи хати муқарраркардаи президентҳо мунтазам баррасӣ мекунем. мо қариб ҳамеша дархостҳо дар бораи истилоҳ авфро қонеъ мекунем, гуфт дипломатҳо дар ин суҳбат. ва инчунин аз ҷониби Русия гуфтанд ки авфи 120,000 шаҳрванди хориҷӣ соли гузашта шидагӣ буд ва дар назар аст ки дар ҳамин солам барои шаҳрвандони хориҷӣ авф карда шавад. айни ҳол мушкилие ки ба сари муҳоҷирон омадагиай рейдҳои вазнине ки рафтесай, иншааллоҳ дар ҳамин ҷаласае ки баргузор мешавад байни вазирони ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия, ин мушкилӣ роҳи ҳал меёбад. ба ҳамин хотир то ҳамин ҷаласа гузаштана шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистоне ки дар Россия қарор дорен, ҳамеша ҳушёр бошен ва бо эҳтиёт бошен ки айни ҳол рейдҳо идома доранд. бародарони азизу меҳрубон, ин буд як масъалаи муҳим ва хушхабар бигем мешавад ки ба муҳоҷирон тааллуқ дошт, оиди ҳозира рӯйдодҳое ки дар Федератсияи Русия шида гузаштесай. акнун комментарияҳоро мехонам, ба саволҳотон ҷавоб мегардонам. дороҳои табиӣ аз ширкати Шифофармо барои шумо. инчунин дороҳо барои зиёд кардани риш ва мӯйсар. инчунин дороҳо барои нест кардани простатит ва зиёд кардани қувваи мард. дороҳо барои нест кардани сангу намаки гурда. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. инчунин нафарҳое ки мехоҳанд ҳиҷомаи бепул кунанд, шумо ҳам муроҷиат кунед. дилбар нависондай, мошоаллоҳ додарҷон, худованд кушоиши кортон буда, барои мо муҳоҷирон хабарҳоро мегӯянд. худованд нигаҳбонат боша Сорбон. ҳар як нафаре ки ҳамихели суханҳои хуб мекунен, ҳар як нафаре ки дар ҳаққи мо дуои нек мекунен, аз замин то осмон аз ҳаматон миннатдорам. ҳамеша дар ҳаққи мо дуогӯ бошем, бародарони азиз. нурзода нависондай, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. раҳмати худо, миннатдорам бародар, барои ҷавоби саволом. пешниҳод барои 18 то 30 сола шидани хизмат пешниҳод шидагиай лоиҳа? не, ҳозиражда аниқ нестай ки ба маҷлиси намояндагон чӣ пешниҳодҳо шидагиай, вале гуфта метонем ки пешниҳод шидагиай ки тағйирот ва иловаҳо дар қонуни хизмат ворид карда шавад. нуриддин нависондай, ассалому алайкум ака, илтимос ма загранам дар дасти паспортни столай. паспорт ма тайёрай, 8 моҳ мешавад қурғандаем, 3 моҳи дига 18 сола ҳастам. агар паспорт магирам бром ай граница бром мешавад, илтимос ответ.
бародар азиз рости гап ягон чи нафаҳмидам ҳамин саволи пешниҳод кардагид як бор худат ҳамин видеоро тамошо кардаиста бошӣ суханҳое ки ман гуфтам худат гӯш ку ягон чи мефаҳм ё ки не ҷаҳоноро нависонда ассалому алайкум акам мегуфти финали конкурса кай баргузор мекунен ва дар кадом канал мегзарад конкурсое ки ман реклама мекунам ин конкурсҳои шахсии худманд дар ҳамин канал мегзаранд ва худо хоҳад ба дастгирии шумо дар рӯзҳои наздик рӯзи финала аниқ мекунам ба ҳамин хотир ман бозии 99 рубла сар додам ки зури ҳамаи шумо барои билет харидан бираса ҳама каса ҳаракат кунен билетҳоро бихарен тамом шаванд як каси дигар нависонда ассалому алайкум бародар Сорбон ягона чизе ки айто фоидаи беҳтаринай барои мардуми муҳоҷир ин бениҳоят фаҳмонидани хуби ахбороти муҳим барои мо муҳоҷирост албатта ҳастанд шахсоне ки дороиши фаҳмишашон сустар мебошад вале мутаассифона аз сабаби тангии рӯзгор ба муҳоҷират сафар карданду мекунанд бисёр хуб мешуд ки агар барномае барои ҳамин гуна дӯстону бародарони муҳоҷири мо ки аз сабаби сустии фаҳмишашон доимо дар азобу машаққат меафтанд ташкил мекардӣ ва боз ҳам хубтар мешуд ки агар бо забони лаҳҷавии тоҷикӣ мефаҳмондед чун бисёриҳо забони адабии тоҷикиро мутаассифона дуруст намефаҳманд бо эҳтиром бародари муҳоҷири шумо додари азиз зинда бошед кули мардуми муҳоҷир зинда бошед кули мардуми тоҷик худованд дар ҳар куҷое ки ҳастен ва ҳастем худованд моро аз балоҳо ва офатҳо ҳифз кунад ва дар касбу кори мо худованд баракат ато кунад ва ман гуфтаниям ки ҳамеша битонам дар хизмати шумо мемонам чӣ хеле ки шумо мара дастгирӣ мекунед ва суханҳои мара рад намекунед оиди масъалаи гуфтагӣ қабулай бародари азиз ва оиди бо лаҳҷаи кӯчагӣ гап задан чӣ хеле ки медонӣ барномаҳои ман ҳамаш бо лаҳҷаи кӯчагӣ гузаронида мешаванд махсус ана ба хотири одамоне ки забони адабиро хуб намефаҳманд бисёри нафарода кӯчагӣ гап задани мо маъқул нест лекин хоҳиш мекунам ки моро дуруст бифаҳмед як каси дигар нависонда ассалому алайкум бародар агар патента наспори граница бигзарӣ запрет мекунанд илтимос ҷавоб де пешакӣ раҳмат ака бале пули патента пардохт накарда граница бигзарӣ агар сабаб мешавад ки тара запрет на овс кунанд як каси дигар нависонда ассалому алайкум агар дар оила 4 фарзанд бошад ва оила вайрон шуда бошад чанд фарзанд бо падар чандаш бо модар мемонад илтимос ҷавоб де бо тариқи ҳалномаи суд вақте ки фарзанд аз синни 9 сола боло бошад баъдан хоҳиши фарзанда мепурсанд ки бо кӣ будан мехоҳад бимонад вале агар аз 9 сола поён бошад ҳамаш бо модар мемонад як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон падарам ҳаст ман писари калониём метавонам хидмат сардори оила кунам пешакӣ раҳмат брат не агар ки падар бошад дар қайди ҳаёт модар бошад не мутаассифона намешавад ҳаётов нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон пешакӣ илтимос ҷавоб диҳед ман сардори оила ҳуҷҷат дорам падарам гузаштагӣ аст вале додар дорам маро хизмат мебаранд ё ин ки не ҳуҷҷат дошта бошӣ сардори оила ба хизмат даъват намешавад як каси дигар нависонда салом ака ҳамихелӣ мешава 29000 суми хизмата меспорӣ не ки як моҳа дарсшан нахонӣ пешакӣ раҳмат не намешава вақте ки пула пардохт мекунӣ дар банк то бояд дар часп бара як моҳ дарсҳои ҳарбӣ бихонӣ як каси дигар нависонда ассалому алайкум ака соли таваллудум 2005 двойное гражданство дорам ман тоҷикистонро бо метавонам обратно Россия биём бале метавонем бе ягон мушкилӣ агар оиди хизмат бугӯй ҳозир айни даъваткунӣ ба хизмат нестай як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон ман як савол дорам ман регистратсия дорам 9 моҳ шид мара ба қапан депорт мекунанд агар ҳуҷҷатҳои ту дуруст боша ва ҳамаш соз боша фалшивӣ набошанд тра запрет намекунанд лекин ба ҳар ҳол ҳушёр бо эҳтиёт бошем як каси дигар нависонда ассалому алайкум одамои гражданина қапидиян сар медода бошанд илтимос ответша тиен дар ин масъалаҳо ман ҳечи гуфта наметавонам чунки дар ҳар як барнома ман ҳамин қадар гап мегӯям ки рейдҳо вазнинанд бо эҳтиёт бошед ҳуҷҷат дорен надорен эҳтиёт кунед дар ҷойҳои ҷамъиятӣ дар ҷойҳои серодам кам гашту гузор кунед бародарони азизу меҳрубон видеоро ҷамъбаст мекунем то наворҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. RenderForest.com